тавре иттилоъ дода будем рӯзи 1 майи соли 2026 бо ташаббуси донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андоз миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар оғоз гардид. ҳадафи асосии озмун муаррифии ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баландбардоштани маърифати андозсупорӣ, дастгирии соҳибкорӣ, такмили донишҳои назариявии донишҷӯён ва тақвият бахшидани ҳисси хештаншиносӣ мебошад. дар озмуни мазкур 17 даста аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ иштирок ва рақобат намуданд. тавре ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Сатторзода Бобоҷон иброз намуданд, ҳадафи озмун танҳо санҷиши дониш набуда, балки фароҳам овардани заминаи мусоид барои фаҳмиши амиқи кодекси андоз ва санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа мебошад. Ин ташаббус барои рушди малака ва таҷрибаи касбии иштирокчиён мусоидат менамояд. ёдовар мешавем ки озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури тоҷикистон дар ду номинатсия дастави назариявӣ ва дастави амалӣ баргузор гардид. озмуни баргузор гардида бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳури тоҷикистон, 30-солагии таъсисёбии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва рӯзи касбии кормандони мақомоти андоз бо ташаббуси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон баргузор гардид. дар озмун 150 нафар иштирокчӣ аз 17 муассисаи таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ иштирок намуданд. бегоҳии 1 майи соли 2026 маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупории озмун баргузор шуд. дар оғози чорабинӣ ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Сатторзода Бобоҷон Абдуҷаббор суханронӣ намуда, меҳмонон, устодон ва ғолибонро барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфт. ба таъкиди мавсуф донишгоҳ дар заминаи иҷрои дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ташаккули ҷаҳонбинии илмиву инноватсионӣ, рушди маърифати касбӣ ва омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замон минбаъд низ ташаббусҳои судмандро амалӣ хоҳад намуд. ректор изҳор дошт ки озмуни мазкур барои татбиқи сиёсати давлатӣ, омода намудани мутахассисони баландихтисос мусоидат намуда, ҳамкориҳои самараноки байни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистонро боз ҳам таҳким мебахшад. зимни баромад ректор ба роҳбарияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, аъзои ҳакамон ва сарпарастони озмун барои саҳмгузорӣ дар баргузории чорабинӣ изҳори сипос карда, сипосномаву тӯҳфаҳо тақдим гардид. дар идомаи чорабинӣ ба Суҳроб Муродхоҷазода, намояндаи Вазорати молияи ҷумҳури тоҷикистон, инчунин Вазирзода Собирҷон Зокир, Шаҳбоз Назриев, Обиди Маҳмадсаид, намояндагони кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳури тоҷикистон ва шарикони тиҷоратӣ сипосномаи донишгоҳ тақдим гардид. инчунин намояндагони ҳамаи муассисаҳои иштирокчӣ бо сипосномаҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. ҳамин тариқ дар асоси хулосаи ҳакамон ғолибон ба таври зайл муайян карда шуданд. дар номинатсияи дастави амалӣ ҷойи якум дастаи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд, ҷойи дуюм донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон, ҷойи сеюм дастаҳои донишгоҳи миллии тоҷикистон ва донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд. диплом, ҷом, симкодҳои тиллоӣ ба дастаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон. дар номинатсияи даставии назариявии озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури тоҷикистон, ҷойи якум дастаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон, ҷойи дуюм дастаи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд, ҷойи сеюм бошад дастаҳои донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон. ғолибон бо мукофотҳои пулӣ мутаносибан ба 5000, 3000 ва 1500 сомонӣ, симкортҳои тиллоӣ, нуқрагин ва биринҷии ширкатҳои мобилӣ, инчунин ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии кумитаи тадорукоти озмун сарфароз гардонида шуданд. дар фарҷоми чорабинии озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури тоҷикистон иштирокчиён ва меҳмонон акси хотиравии дастаҷамъӣ гирифтанд.